ипеки наомадаги либоси 280 сомон скидка қати 5 та ранг дорад. Сангош тоза сваровски гил ба гил санг задаги каси заказ кунед. Доставка ба ҳама ҷора дорем. WhatsApp-да суратшаро ик. Бои гилшумандаги ишам либоси 280 сомон 8 та ранг дорад. Оранжи дора, хеле сабз дора, сери дора. Рангошон бисёре каси заказ кардем. Сангошон тоза сваровски. Доставка ба ҳама ҷоя дорем. Материалшон мулоима хушро якум сортан хеле простой нест. Сангошон тоза сваровски гил ба гил задаги сангошон серсанган хеле. Ина бо як намудига ипек омадаги 10 та ранг дора. Бо диққат тамошо кунем. Обши ду гил омадаги сангошон тоза сваровски 10 таи ранг дора. Якум гилшай, ина дим гилшай. Сангошон тоза сваровски гил ба гил фақат задаги, фақат дар гулошон задаги. Ина гили дигаришам 6 та ранг дора. Тоза сваровски сангошон ирам либоси 300 сомон. Доставка дорем каски заказ кардане. Марҳамат, номерои WhatsApp-да муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама ҷоя мекунем. Материалшон беҳтарин аст. Тоза оригинали якум сорт материалш. Ина гили навшам 6 та ранг дора. Бо диққат рангошо тамошо кунед. Наш шақати номерои телефон дар аввали видео камтарак мемонем ки дар TikTok номер дар описания мондан мумкин нест. Бораи мо наш шақати номерои телефон мемонем. Боз ина як гили дига омадаги гили понбахтия 6 та ранг дора. Беҳад материалш хушрӯ, материалш мулоима хушрӯ. Сангошон оригинали сваровски, тоза сваровски. Каси заказ карден дар WhatsApp дар личка нависед. Ина ипеки тигри 4 та ранг дора. Беҳад мулоима хушрӯ. Сангошон нигоҳ чихел серсанга. Тоза сваровски сангошон. Ина японка 4 та ранг дора. Серсанга сангошон тоза сваровски. Рангошо тамошо кунед. Беҳад материалш мулоима хушрӯ. Сифатшам сифати зурӯ. Гилои наомадаги ипекҳо як либосиш 300 сомон. Ҳамаи рангош ҳаст. 8 та ранг дора. Сангошон тоза сваровски. Бо касоне ки бисёр мегирад бо арзонтарам мешавад. Мақсад касе ки 10 либос мегирад бо арзонтарам мешавад. Беҳад материалшон тоза сангошон тоза оригинала. Доставкарам дорем. Бо ин хеле омадаги ипекҳои Евростил. Сангошон тоза сваровски. Беҳад материалшон материали хушрӯ мулоима кан. ипекҳои новинка Евростил. Либосиш 300 сом. Бисёр бигирад бо арзон мешавад.